Ассалому алайкум ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводорои канал. Имрӯз 28 августи 2024. Аллакай моҳи август ҳам ба охир расиду. Чӣ хеле ки мебинед, боду ҳаво каме абрнок, шояд ки борон борад. Акнун фасли боришот низ омода истодааст. Аллакай вақти ғунушини ҳосил қариб ки ба анҷом расида истодааст. Имрӯз рубли русӣ баробар аст ба 118 сомону 60 дирам. Дӯсто, ҳоло боша барои шумо навор мекунем аз рафти мани бозори Нуроншоҳ, минтақаи якум. Мебинем ки имрӯза нарху наво чӣ андоза бошад. Дӯстони азиз, видео ба шумо писанд ояд, лайка мемонед. Агар дар канал меҳмон бошед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш намекунед, то ин ки канали мо низ пешрафт кунад. Дӯстони азизи мо, ассалому алайкум. Ман бо қачир 14,000 сомонӣ харидам. Дӯстони азизи мо, 14,000 сомонӣ. Бобои Ғувиндӣ, ман ин кисе мешиносад, ҳатман якти комментара барои ҳазрат мемонед. Аке хол Мирзо, чиз харид соде? Чанд шида ин харбузаи калон калон? 20 сомонӣ? Ин бо қачир 14,700 сомон ба надорем. Мешиносташ ба? Наздик сиёмкаш. Дӯсто, соҳиб буқаим бача буда. Чанд карам буқачара? Надодӣ? Чуа? Чама чиқа? 15 болова? На. 15 болова мегӯяд. Буқачара 13,000 савдо шудааст. Дар иҳотаи чанд буқа аст, пурра дида намешавад. 13,000. Буқҳои бизев соҳибаш намедонад. 13,000 савдо кардем. Буқачо барои нигоҳдорӣ хело зиёд аст. Теги навес яксара то он поина ҳамаш буқа барои поидан. Андозор 14, 15. Рости гап соҳибошонро наёфтем. Ани буқачи майдачара 11,000 сомонӣ карсаем, дӯсто. Надодааст соҳибаш, 11,000 бо надодааст. 17,500 каря надодааст. 17,5 бо надодааст. Буқачи алор 11,000 сомонӣ карсаем. 11,000 сомонӣ. 11,000 сомонӣ. Ани ҳолати бозор, мардум дар талоту. 300 кам 14,000 сомонӣ кардам буқачарам. Барои нигоҳ доштам. 300 кам 14,000. Кадома 8 моҳа? Чанд шуд? 16 кардам. Ани буқача 8 моҳа будаст мегӯ. 16,000 сомонӣ кардам. 8 моҳа гусола. 16,000 сомонӣ. Ину чанд кардам ку? 18,000 сомонӣ касб аст бозор. 18,000. Мини 13,200. 13,200. این چند روز؟ مدد چند؟ 9,200. این دو تا غنوجین چور 9,200 سودا. بخچه گیبرید دستو 15,000 کرسادن سومان 15,000 سومانیش کرسادن. یعنی غنوچین 11,000 سومانی کرسادن دستو بازار 11 کردن سر بود. 17 داده چند روز آیا؟ سالش 4 ماهی پر شده میگو. دویم زایش بودش که مش داره؟ 3 ماه داشته میگو. شیره چقدر؟ 10 لیتر داره همون گوسال میمکن. 10 لیتر بچه‌ش میمکن. تلفنتون چنده؟ نمبر تلفن 727 32 33 ما. حالتی گاو خوب. لغم نمیزنه نه؟ ما یه ماه 10 روز در خونه میخکردیم نمیجوشم. چه به همه گفتم بزرگ شد دو تایم تو. نه. باز شیر میفروشه 3 سومای مکت شد. یعنی گاو 19,000 سومان سوداش نمیگم. 8 ماه حامله به دست آورد. چند پول داشتن؟ 19,000. 19,000. 8 ماه بوده. 8 ماه بوده. 11,100 سومانی سوداش. 11,100 سومانی سوداش. چهارده 300 سوداش نمیگم. بچه‌ش مرده در اون طرف. 14,300. من گاو کردی هم بوده است میگو 20,000 نوخورانه که سوداگرو 20,000 سومانیش کردن. 8 ماه حامله بود است. 8 ماه. اینا رو چند کردن؟ گوساله 6. این گوسالش مرده 6,000 درصد. او چی نرخ میکردی نه؟ آره 35 درصد. هر 35. هر دوش 35 درصد نه؟ هر سه‌شه. گوساله. گوشی باشه 10,000 به ندوسو ده نمیدونم چند میتر 10,000 بساده نمیگه. شیر چقدر؟ 6 لیتر شیر داشته. بچهش موده 10 به ندوسو ده. این گوشی باشه 15,500 کسه. بچهش گوسالش کلا ای بیشو منی بچه گوساله بچه 15,500 کرسادیان 15,500 کرسادیان دشکمش داره 10 литр шир дошта. Телефон чанд? 93 402 34 34 метавонед занг захаред. Ин хеле айбаш нест. Ҳама чиз кафолат аст. ҳоҷи бобо тинҷе сонтат хуб аст бардамесад. Аке бухоршо мана қиблагоҳтон бараки овед. Агар моро тамошо кунед ҳатман як комментарий хуб нависед. Ҳазор раҳмат. Гова 17.5 ҳазор сомонӣ кард. Бачаш гибрид буда дӯсто. Нар. Шираш чӣ ко? Шир 10 литр. 10 литр шираш. Як моҳ 28 рӯз. Гӯсолаш як моҳ 28 рӯз буда. Тақрибан як сета зоидагӣ. Телефон чанд аст? Бача нависте. Ҳамун гови 93 402 34 34 дӯсто метавонед занг занед. Гов ошибача 15600 карсода. Бозӣ дорад. То таги 16 бозӣ карсода. Бачаш нар. Чандум зоиша? Дуюм зоиш будааст. Дуюм зоиша, дуюм гӯсолиша. Худо хоҳад раҳмати Худованд борида истодааст. 15 чанд? 15200 сементал. Не дӯст. Просто 15200 аш кард. 15600. Гови очи бачаро 14000 карсадем, бачаш нарай дӯстон мана. 14000 ба нуса тақрибан 7 ё ин ки 8 ҳазори дига будааст. 14000 ба нуса. Телефон чанда? Модем ка занг занам. 92 910 19 69 910 19 69 метавонед занг занем. Хеле айбаш нест. Шира чӣ қадар гуфте? Шира 10 дорад, ҳамин 20 солаш қити, агар 20 солаш маккад 6 7 8 ҳам хеле. Темор ке боз зиёд мегирад. Гӯё бача. Бачаш нар. Нархш 19000 сомонӣ карсодиям. Дӯстон шираш аз 10 литр боло аст. Шир аз 10 литр боло. Чанд та зоидага? Панҷум, панҷ та зоидага. Панҷум, панҷум бачаш дар бараша. Телефон чанда? Телефон, ҳа. 92 735 04 06 735 04 06 дӯсто. Агар маъқул шавад, гов ҳатман занг зада харидорӣ кунед. Очи бача аз 19 боло дар куҷоям берагиҳо нарх касида 19000 зиёдтар. Очи бача буда. Мана мошалло. Фақат худтон монда дар байни бозор. Ё очи бача чанд шако? Нархи ча карда? Чама? Чама 16000-аш мегӯд, бо савдо мешавад. Очи бача, бачаш мода, бачаш нара, се та зои дига, се та зои дига. Телефон ту чанда ам занг зана? 93 198 93 198 83 13. Шира чиқа? 6 литр шираш ба кафолат метиҳад. Лаған намезанад. Лаған намезанад. Чанд шуд? Чанд? 13000 сомонӣ гови очи бача. Бачаш мода. 13000. Шира чиқа? 8 литр. 8 литр шира буда. Сари синишам ба зеб. 6 литр. Чанд та зои дига? Сеюм гусола. Телефонтон чанда? 923 54 20 92 хати метавонед харидор ҷазман бошед, занг занед, харидорӣ кунед. Хел айбаш нест. Ин бухачи каласфед 8500 сомонӣ. 85 надодем. Намудаш аз ду то ғуноҷини фасон буданд, ки барои говкаран хеле хубанд. Ва каласфедаш 9500 касодианд. Инша 8000 а? Олошон хеле хуб аст. Оянда доранд ин гов. Чорни пиёстураи тоза. Телефон мемонад ако? Телефон. Инҷа гусолаи бизе бисёр будааст. Соҳибошон маълум не дар куҷоянд соҳибошон. Аз ҳисоби боронӣ ҳама зери навесо бура байни бозор холӣ шудагианд. Очибача чанд шуд ако? 10,5 ҳазор рубл очибача. Шира чӣ қадр? 6 литр шир дошта дӯстон. Чанд зой дига? Ин якумша? Як зой дига. 10,5 ҳазораш аст. Ин гусол чанд шуд? 5,5 ҳазор гуноҷини ало. Бош дора ба назарам зота шири ая. Очаш чӣ шир метиҳад? 610 литр дорад. 610 литр дошта очаш. Ин не бо дара прикол не, очаш 10 литр шир дошта. Ҳавай 5200 кардам. Инар чӣ? Ниши 5000 кардам, 5200. Ун сиёҳоро чӣ? 6. Инам лестница буда, нархошон. Ино 6000 кардем. Э ғуноҷин чанд шуд? 8000. Ғуноҷин 8000 сомонӣ кардем дӯстон. Ака Абдуфаттои чанд шуд? 100 кам 10000. 100 кам 10000 қиср? 100 кам 10000 сомонӣ. 6000. Ин буқачи ало чанд шуд ако? 71 шуд. 7100 сомонӣ буқачи ало. Чорни пёстри тоза. Телефон ду чанд буд? 942 06. 942 06 60 сомона. Гусолачи базе. Ини ғуноҷини майдачаро 3300 сомонӣ кардем. Мана бачаи Корея. Ин ду та шикорчиро 3,5 камешай мегуд, лекин бозор нарх кардагӣ нест. Аз 3,5 ҳазор кам мешанд. Ё очи бача? Ҳардуш нар будем. Ҳардуш ду та буза 1700 сомонӣ кард. 1700 сомонӣ. Ани шикорбарора 1500 1600 кардем дӯстон. چند شن قشقارا؟ این هزار چند؟ 2100. من قشقار 2100. نه سخت خفه نقل. اینش 2100 سومان وش 1600 سومان. قشقار مره 1750 سومان پس 1750. 3300 سومان. 3300 سومان. این قشقار 2000 سومانی پس 2000 سومانی. این سه قشقار برای 1700 سومانی کردن. 1700. 1700 سومانی. اکو برا 100% رو. نه. هر دو سنین با ارزون میشه. 18 17 ارزون میشه با سبزون میشه. چند کس خریدار باشد تلفن؟ هر دوش 33 کس. 33. نه 32. 7 15. نه. من این به فکرم گیگانتی در نی بازار همین قشقار است. هم قشقار کلانترین این چهارشنبه بازار همین حضرت. این کس چند شده؟ 5300 سومانی میگوی برای زاد. برای زادگیر 10000 سومانی. 5300 میگوی برای زاد. تلفن چنده اون کس خریدار باشه کاو دیگر در شما را؟ متاسفانه سوداش دیگه بود از 5300 سومانی. اصلش 4500 سومانی کسب. 15500 کسب. یعنی برچه چند شده؟ تو اون بس نخ کرد این اون بس نخ. قشقارچه چند شده؟ هر سه 3300 سومانی کسب. قشقارچه را سه تا. چهار برای 9200 سومانی. همش قشقار. 9200 9200. نرخاشون بلند نمیشه. همش فسان ها. دو 2050 سومانی دوستان. هر یک چی 2050 کرده. اینو نمیدونم چند کردن. دم پت که داشته باشید. توتقاق داشته. این بود دوستا برای شما از رفتی مول بازار نورانشاه دیدن کردیم. ویدیو با شما پسند حتما فکر اندیشه خوبی خود در زیر کامنت ها میگذارید دوستا. با شما خداحافظی میکنیم. یه خربزا چندی باشه نکو؟ خربزا 25 30 35 25 30 35 سومانی دوستان. خربزای ازبکستان نه اینا؟ بهترین جیزه. تلفن چنده هم از دستفکه؟ از 10 تا زیاد دستفکه دارید ها؟ چند تلفن؟ 11 11 22 77 77 3 9 3 9 метавонед дӯсто бачаи падаст дари хонатон мепартонад. 6 сомонӣ ангур дӯсто. Дили кафтара кишмиша. Ин ҳамина дили кафтара? А, инҷа андада дили кафтар, мебахшед. Ҳама 6 сомонӣ, а? Шафтолурам 6 сомонӣ. Короче, гӯши 6 сомона, любой чи харид ҳамин ҳазрат 6 сомонӣ. Карчка аз худи Масчоҳ омадааст кӯҳӣ ба. Чанде буда килош? 4 сомонӣ дӯсто. Касе харидор боша, аз худи кам худгиф. Худгифи офтоб ё соя? Аз худгифи соя омадааст. Касе харидор бошад агар занг мезанад дари хонатон бурду холӣ менад. Чанд телефон? 92 612 62 60. Инчунин ҳамин рақама касе Масчои кӯҳӣ меравад, сохранить кунед. Такси Масчои кӯҳиро ҳам ҳастанд ин кас. Ҳасан, карчики Масчо. Ана харбузаи метровка, яъне Ӯзбекистон. 25 30, а чанд? 25 30 то 50 рубл аст. Аз зефир овардам прицепош қатӣ. Ай дӯсто, боқӣ сарбаланд ва хонаобод бошед.